ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. барномаи рамазониро якҷоя бо шумо идома медиҳем ва бори дигар барои ҳар яки шумо дар моҳи шарифи рамазон сабру таҳаммул аз даргоҳи аллоҳ субҳанаҳу таъала орзу мекунам. моҳи рамазон моҳи неъмат аст ва бесаброна аҳли мусалмонон аз моҳи рамазони соли гузашта то имсол бесаброна интизор буданд ва алҳамдулиллаҳ мову шуморо аллоҳ субҳанаҳу таъала барои ин моҳи шарифи рамазон расонид. аз абу ҳурайра разиаллоҳу анҳу ривоят аст ки расули аллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд: касе ки қиёми рамазонро аз рӯи имон ва ихлос ба ҷо оварад, гуноҳони гузаштаи ӯ бахшида мешавад. ҳамчунин аз абу ҳурайра разиаллоҳу анҳу ривоят аст ки расули аллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам ба қиёми рамазон бидуни ин ки ононро дар ин маврид ба азимат яъне ҳатмӣ будан ва вуҷуб амр кунад тарғиб намуда ва мефармуд: он ки қиёми рамазонро аз рӯи имон ва ихлос ба ҷо оварад, гуноҳони гузаштааш омурзида мешаванд. китоби риёзу солиҳин. ҳамдигарро эҳтиёт кунед ва барои ҳамдигар некӣ кунед. аллоҳ субҳанаҳу таъала мефармояд: ҳар оина парҳезкорон дар бӯстонҳо ва чашмаҳо бошанд. ба эшон гуфта шавад: дароед, дар ин ҷо ба саломатӣ эмин шуда ва берун кунем аз он чӣ бар синаҳояшон буд, аз кина ва бародари якдигар шуда ва бар тахтҳо рӯ ба рӯи якдигар намуда ва бар эшон дар он ҷо ҳеҷ ранҷе нарасад. ба онон аз он ҷо берун карда шуда нестанд. сураи ҳиҷр ояти 45 ва 48. моҳи шарифи рамазон бори дигар барои ҳар яки шумо муборак бошад. ин моҳ моҳи раҳмат аст. аз ин рӯ ба ғайр аз он ки мо аз хӯрдану ошомидан ва ҷимо кардан парҳез кунем, боз мо бояд аз суханҳои қабеҳ парҳез кунем ва танҳо ба ҳамдигар дуои нек гӯем ва орзу кунем ки ҳар яки мо муъмину мусалмонон бо ҳамдигар дар биҳишт қарор дошта бошем. пагоҳ ҳамин вақту соат иншааллоҳ боз барномаи дигар бароятон пешкаш мекунем. шабакаи моро ҳамроҳӣ кунед ва ҳатман обуна шавед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.